дар тоҷикистон занеро муҳокима мекунанд ки чанд моҳ пеш аз зиндони пули чархи афғонистон оварданд. Олима Камоловаи 31-сола ба иштирок дар ҷангҳои бегона гумонбар аст, аммо пайвандонаш бовар доранд ӯ дар ҳеҷ даргирӣ иштирок накарда қурбонии хостаҳои шавҳараш шудааст. Мурофиаи зан дар додгоҳи шаҳри Ваҳдат канори Душанбе идома дорад. Додситон рӯзи 29 сентябр ба ӯ 15 соли зиндон талаб кард. Сулаймон Камолов, бародари Олима Камолова, ба Радиоозодӣ гуфт хоҳараш беш аз як сол дар зиндони Афғонистон буд ва бо умеди авф ба мақомот муроҷиат кард, вале ҳоло бо муҳлати дарози зиндон рӯбарӯ мебошад. Додситон гуфтааст ӯ дар ҷангҳои Ироқу Сурия иштирок дошт ва бояд ҷазо бигирад. Пайвандонаш гуфтанд Олима Камолова соли 2015 ҳамроҳи шавҳараш аввал ба Русия ва аз он ҷо ба Сурия рафта буд. Ба қавли онҳо дақиқ нест пас аз кушта шудани шавҳараш Олима дар кадом шароит аз Ховари Миёна ба кишвари ҳамсояи Тоҷикистон омад ва чӣ гуна ба зиндони пули чархӣ афтид. Хоҳарам 3 фарзанди ноболиғ дорад, дар ягон ҷанг иштирок накардааст, ӯро шавҳараш ба Сурия бурд, гуфт Сулаймон Камолов рӯзи 29 сентябр. Мақомот то ба ҳол дар бораи қазияи Олима Камолова расман чизе нагуфтанд. Як масъули додгоҳи шаҳри Ваҳдат 29 сентябр бо шарти фош нашудани ном ба Радиоозодӣ гуфт ба зидди Олима Камолова бо моддаи иштирок дар ҷангҳои кишварҳои бегона парванда кушода шудааст. Фардо сухани охири зан шунида мешавад ва сипас додрас барои қабули ҳукм ба хонаи машваратӣ меравад, афзуд мусоҳиби мо. Олима Камолова моҳи январи соли гузашта бо навиштани номае аз мақомоти Тоҷикистон барои озодиаш аз зиндони пули чархӣ ёрӣ хоста буд. Дар нома ки тавассути Кумитаи байналмилалии салиби сурх фиристода шуд, Олима навиштааст: 3 моҳ пеш ба ҳукумати Афғонистон таслим шудаам, барои озодии ман кӯшиш кунед тавассути сафорати Тоҷикистон дар Афғонистон. Тақдири 3 фарзанди Олима ки ҳамроҳи ӯ ба Тоҷикистон оварда шуданд номаълум аст. Наздикони ин сокини шаҳри Ваҳдат гуфтанд онҳоро дар ятимхона нигоҳбинӣ мекунанд. Олима Камолова аз ҷумлаи даҳо зани тоҷик аст ки пас аз зуҳури гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ ё худ Доиш ҳамроҳи шавҳару кӯдакони худ ба Сурияву Ироқ рафтанд.